اینا اولو نیست نکمریچ نداره خانم کافی Ben de yazıp kaçıdan Çoruş Sudak'tan birine. Minusab'dan gradusay beri. Kakılı kaya goltama sözlü esem kudakom kasalşı. Ben bir söylemişim. асаб хусусан касали сар ки ба забони русӣ припадка мегӯянд. табобати саратон, сафедпӯстӣ, бемории қанд, дороҳо барои харобшавӣ, барои фарбешавӣ, табобати бефарзандӣ аз ҷониби Муҳаммадрасули Иброҳимзода бо усули гиёҳдармонӣ. хусусан барои касалиҳои бемориҳои вазние ки ғадудҳои ширӣ, ғадудҳои бехи гардан, ғадудҳои гӯш ки ба касали саратон шабоҳат дорад, чандин одамо омада шифои комил ёфтанд. Доставкаи дороҳо ба тамоми гӯшаву канори Тоҷикистон. Шаҳди шифо, маззаи табобати табиатро бичаш.